این мавсим хоҷагидорону кооперативҳои тухмипараварии пахтакори ноҳияи Кушониён аз самараи миннати хез зиёда аз 1835 тонна ҳосил ҷамъоварӣ ва пешкаши корхонаҳои коркарди пахта намуданд. Таи 2 ҳафта мешавад ки дар ноҳия маъракаи ғуничини пахта оғоз бахшида шуда, саҳмдорон бо арзиши 1 сомонӣ ва то зиёда аз 100 килограмм ҳосил мерӯёнанд. طبق دورنامه در ناحیه کشونیان در میدان 10730 گکتار کشتی پخته گذرانده شده است که از سنه 15 آگوست در ناحیه جمع‌آوری حاصل آغاز کرده شد. امروز حاصل چخیل می‌بینیم در حدود ناحیه خیلی در حالت خوب است. در یک روز زیاده از 1 تا 1.5% دورنامه رو اجرا می‌گردونند. کооперативи тиҷоратии тухмипараварии кишоварзи 2 ноҳия ки 77 гектарро ташкил медиҳад, имсол дар масоҳати 63 гектари он тухмии хушсифати пунбадона кишт карда шуда, аз ин 30 гектарашро кишти зери плёнкаи пахта дар бар мегирад. тавре мушоҳида мешавад дар ин майдонҳо ҳосил фаровон буда, омили асосии онро хоҷагидорон дар риояи дурусти агротехникаи парвариш ва ғизодӯҳии саривақтӣ арзёбӣ менамоянд. нақшаи дурномаи пахта дар хоҷагии мазкур 190 тоннаро ташкил дода, масъулин зикр намуданд ки бо гирифтани ҳосили фаровон дар иҷрои нақшаи пешбинишуда муваффақ хоҳанд шуд. имсол мо дар майдони 63 гектар пахта киш кардем, аз он ҷумла дар майдони 30 гектар пахтаи зери пленка киш кардагим. чхеле ки шумо мебинед, ҳам дар ин майдон 24 гектар ам қидай, ҳамаш пахтаи зери пленка. мана саҳмдоро баромада пахтачин зиёда аст, 60 нафар саҳмдорои хоҷагӣ дар ҳамин қида пахтачин дестанд. ҳамарӯза зиёда аз 4 тонн пахта ба корхонаҳои пахтаи ноҳия супорида истодем. оду ҳаво мувофиқ омад бисёр имсол. ҳозир мардум ҳама баромада саҳмдоро пахтаро ҷамъ кардем. пахта ки ҳамчун ашёи хоми саноатӣ ба ҳисоб меравад, ҳамасола майдони кишти он васеъ карда шуда, ҳазорҳо тонна ҳосили хушсифат ба корхонаҳои коркари пахта супорида мешавад, ки ин дар таъмини корхонаҳои истеҳсолӣ ва ҳам дар рушди соҳаи саноати сабук мусоидат хоҳад намуд. айни замон дар ноҳияи Кушониён 12 корхонаи коркари пахта фаъолият дошта, ҳамрӯза ҳосили марди деҳқонро бо арзиши 6 сомонӣ қабул, бандубаст ва коркард менамоянд. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ифтихори ватан, ки самти фаъолияташ ба коркарди ашёи хом равона гардидааст, ҳамзамон бо ба кор оғоз гардидани он то 20 нафар аз сокинони маҳал бо ҷои кор таъмин гардидаанд, ки ин омил ба бетаршавии рӯзгори онҳо мусоидат кардааст. дар ҳамин корхонаи коркарди пахта ки 3 моҳ шид фаъолияти худро ба роҳ мондааст, давоми 2 ҳафта шид ки ба пахта қабулкунӣ шурӯъ кардааст. мо занони деҳа ба пешвои миллат миннатдории худро мерасонем ки чунин корхонаҳо бунёд ёфтанд. мо занҳои хонашин ба ҷои кор таъмин шуда зиндагии худро ба пеш бурда истодаем. бино ба иттилои масъулини шӯъбаи кишоварзии ноҳия, имсол тибқи нақша аз ҳудуди ноҳия бояд 26 ҳазор тонна пахта ҷамъоварӣ ва пешкаши корхонаҳои пахтатозакунӣ гардонида шавад. ба ин мақсад ҳоло дар ҳама хоҷагиҳои деҳқониву кооперативҳои тухмипараварӣ маъракаи ғуничини ҳосили пахта бо маром идома дорад.